салом алейкум подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Савдотеҷа. Ва инак навори навбатии мо Toyota Fielder. Чӣ қадар дидасин? Ҳолати мошин беҳтарин ҳолатдай. Светиш сафеди трехкомпонентни. Соли мошин 2014, мотор 1.5 гибрид. ҳолати салон беҳтарин ҳолатдай. Чӣ қадар дидасин? Салониш кожаи бардаро. ина ҳолати қафо. ина багоҷиш бардаро. Чӣ қадар дидасин? мошин бениҳоят тозаи бардаро. чӣ қадар гуфтем? солиш 2014, мотор 1.5 гибрид. дохили мошин бардаро. мошин старт-стопай бардаро. ана монитори Android. ҳуҷҷатҳои мошин чӣ қадар гуфтем бардаро? то моҳи январи соли 2027. нарх 130 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб ҳам дорад. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед то наворҳои дигар.